Ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд, мухлисони барномаи ҳаҷвии гап. Инак фурсатро ғанимат дониста мо созмондиҳандагони барнома тариқи телевизиони Азия HD меҳмони хонадони шумо гардисодем. Вақти сухан дар бораи меҳмонӣ, тантана ва тӯи маъракаҳо меравад, албатта дар ин ҷо ман бояд бигӯям, ки ширкати оҷонсии Тантана тамоми ташвишҳои гузаронидани тӯю маъракаҳои шуморо мо ба ӯҳдаи худ мегирем. Раҳбари ин ширкат дӯсти азизи мо Аъзамхон Акбаров. Ташвишҳои шумо ин кори мост. Оҷонсии Тантана. Ва дӯстони азизу арҷманд, мехостам якбора дар бораи тарабхонаи Зайтун, ки ҳамагон аллакай шинохтану дӯсташ медоранд, чунки таомҳои болаззати аврупоӣ ва миллӣ, ҳуҷраҳои барҳаво ва пешхизматҳои хушмуомила ташрифи шуморо ба ин даргоҳ боз ҳам хотирмон месозанд. Гуфтагӣ бар ин оши палав бо равғану биринҷу ҳатто сабзии фармоишии шумо омода мегардад. Марҳамат ба тарабхона қаҳвахонаи Зайтун. Як қарсак мезанем албатта. Студияи наворбардории азизон видео наворбардорони касбӣ бо сифати аъло бо тамоми намуди техника ва таҷҳизотҳои замонавӣ лаҳзаҳои беҳтарини ҳаёти шуморо боз ҳам хушу хотирмон месозанд. Муроҷиату фармоиш аз шумо, корбудкунӣ аз студияи азизон видео. Хушанг лейбл садопардоз Зафарҷон дар як лаҳза муаммои шуморо вобаста ба садо ҳаллу фасл менамоянд. Инҳо буданд дӯстони азизу арҷманд, шарикон ва ҳамкорони барномаи ҳаҷвии гап. Имрӯз чӣ тавре ки мебинед, барномаи мо ғайриоддист, зеро имрӯз иштирокчиён, шумораи иштирокчиён хеле зиёд ҳастанд, чунки дӯстони азизу арҷманд, дар як тараф мо ҳофизони шинохта дӯстони азизу арҷмандро ба инҷо таклиф намудем. Мегузарем ба муаррифии иштирокчиёни базми имшаба. Хуб, Аловиддин дӯсти азизи мо аз Сомғор, хуш омадед. Музаффарҷон ва Далерҷон аз лоиҳаи стендап. Саломат бошед. Мирзо. Инаша нахонда пеш. Шоири барнома дӯсти азизи мо Маҳками Баҳриддин чун ҳар вақта. Шерози Камол, ҷигарбанди устод Ҳасани Камол дар инҷо меҳмони мо ҳастанд. Хуш омадед. Ғолибҷон, дӯсти азизи мо, як бор ба меҳмонӣ омадан маъқул шуд, бо омадан. Хуш омадед. Саломат бошед. Дӯстон, дер боз шумоёни азиз таклиф кардед дар шарҳҳои худ, дар комментарии худ навишед, ки Нозимҷон куҷо аст. Дӯстони азиз, арҷманд, ёфта омадем. Нозимҷон дар меҳмонии мо. Як қарсак. Баҳодурҷон аз Ҷаббор Расулов. Муборизҷон, дӯсти азизи мо, чун ҳар вақта омода аст, ки тамоми ташвишҳои ташкилиро ба уҳдаи худ дорад. Абдухалил аз деҳаи одамонаш зиндадил Ромон. Хуш омадед. Доиранавоз, додари Аловиддин, ҳофиз, анекдот намедонад, лекин менавозад. Дӯсти азизи мо Ҳилолиддин. Илёсҷон, шогирди Олимҷон Воҳидов, як қарсанг бизанед. Ва дӯсти азизи мо, дӯсти бисёр азизу ширини мо, Омадиёр. Ман дӯстони азиз ҳамин Омадиёр. Тамошобинони азизу арҷманд, имрӯз боварии комил дорам, ки базми мо хеле олиҷаноб мегузарад, чун аз як тараф донандагони латифа, бисёр дӯстони азизи мо, ки худ донандаи латифа ҳастанд, аз ин тараф ҳамон авто. Хай, ҳеҷ гап не, дӯстон. Ҳамон не, ҳамон чеҳраҳои худамо. Дӯсто, дӯсто, дӯсто. Хоб, хоб. Шӯхӣ мекунам, шӯхӣ мекунам. Хоб. Илоҳо, бо умеди орзуи оне, ки сину соли 90 100 ба дароитон ҳами шумо, як латифаи аввалина дар бораи мӯйсафедҳо сар мекунем. Як мӯйсафед ҳамон даври ҷавонишон, кампирашон, ҳамон занашон кати гӯё, ки як оила ки рафту дошта будиянде, ва ёям наваданда, иноям наваданд. Ина бинед, ки соли 90 ба буромдиям, кампир рафтим, як хонаи ошном баравем, гуфта омадиян, биён кампиро вай тараф ба сандалӣ ба мештиян, инҳо тёплый пол ин тараф ба мештияну. Соли ҳамонҷо гап шудааст, ки дина гӯя Нозимбой ошно кампира ман якта ошхона ба бурдам, ҳамин авқоти дуюмаш мулоима ки наз будааст, дандона канда монда, худам хӯрдам амна гуфтиян. Кадом ошхона номаш зе? Гӯн ҳозир, як борист ҳозир. Вай гулбойн ҳайку, вай роза мегӯ, не, роза не, вай гулбойн ҳайку, лола мегӯ, не, лола не, гулбойн сурх ҳайку. Садбарг мегӯяд, ҳа, ҳозир. Садбарг вай ошхона рафтаги ома номаш зе буд гуфтиян. Ҳамун мӯйсафедо шитияну се-чор кас суҳбат карда шитияну якташон гуфтиян, ки ҳамин 90 ба рафтим қарибу, ҳамун 90 сола бошам, ҳамин ҷавониманда чӣ хел бошам, ҳамин хел ҳолиям ман. Ба қувват ман. Не, охи. Наҳот ҳамин ҷавонитонанда чӣ хел бошам, ҳамин хел ҳолиям. Шумо гуфт, не, ҳамин хел, ҳамин таги даромонда якта санги калон буд. Ҷавон вақт даври ҷавонимандаям бароша наметонистам, ҳозирам наметонам. Ҳамун мӯйсафеда як рӯз дастшон дар кадост, дасти рошону духтур ба рафтиян, духтур ба гуфтиян, ки дасти ябо бенид гӯян, дасти МРТ рентген кунанд, сон гуфтиян, ки дилатон ганда нашавад, дастона мебурин гуфтиян. Вай мӯйсафед гиргирон пеши ошношон ба рафтааст. Хоб, хоб, хоб. Бачаҳои майдаи авай мегирифтонда аз телевизор. Сон ошношон гуфтиян, ки бо ошношон гуфтиян, ошно як ҷангалзор мери, якта хонаам ҷа оҷиз кампир пеши ба рафта муроҷиат кун, давота меёбад. Сон шабонаки хонаам кампир ба рафтиян. Сон гуфтиян, ки хеле духтуро мебурам гуфт. Сон кампир гуфтиян, оли мебурам гуфт, ҳозир ябо чет бишнем, оли мебурам гуфт. Духтур сон як косача зир тайёр карда дода, косача чӯбина додиян, ина ябо нӯшифтиян. Ҳамту нӯшин нӯшитияну чо кунам гунгӯр, ду бор ҳаллос кунӣ худаш меафтад дастон. Ҳамун сони якташ балинсева рафтасту лор ба рафтаст, яку. Лор ба рафта гуфтааст, ки духтур, мана як гӯшама санҷид, ман нимкар шудам гуфтааст. Одам нимкар намешавад, чӣ хел нимкар мешавад? Корой шудагди? Нимкар намешавад, ё одам бутун кар мешавад, ё бутун кар намешавад гуфтиянд. Духтур як бор санҷид, ман нимкар шудаги, як бор санҷид, майлаш гуфта. Пуччаки кабинеташон ба рафта духтур ҳаққи хизмат 100 сомон мешавад гуфт, агар дидедми духтур, ман 50 сомон шундосиям гуфт. Дар бораи духтур гап сотону зану шавҳар духтур ба омадиян, шавҳар маззаш не, духтур ҳама анализҳои шавҳара ҳамаша дида, ҳамаша дида. Акоҷон, ябо буромда мистидми, ман кеноям ба фаҳмонам гап кора гуфт. Серьёзно гуфтости? Майлаш гуфта, ва ё касал бурон агар духтурам ту ва кенояба рости гап ман ин анализҳои дидаму ҳамин шӯето ман маъқул не гуфт. Ман ба маъқул не, якта писарай чо кунам ман. Якта бача духтур, мардак акун духтур ба рафтасу, духтур як саломатима бинед гуфт. Духтур дида шумо сигарет кашидан, нос кашидан, чизои спиртной хӯрдан мумкин не гуфт. Неужели занам омда бурафтагиш не? Як духтарак роддом ба ки хабаргирӣ мерафтагию раҳаша гум кардааст. Як одами маст гуфт: мебахшид, ако мин роддома чӣ хер рафтан дар кор гуфт. Ако ман ту асраш гум, хай аввал тӯй шунаш дар кор гуфт. Милитсияхона занги телефонӣ шудааст. Лабаи милитсияхона гӯш мекунад, гӯ ано ассалом милитсияхона мегуфтааст. Ия шумо нӯштагӣ мегӯяд. Коратон чи ман нӯштагӣ менеме? Ҳай гӯед зе ҳодиса гӯяд. Ман маташкили халли деветсон хирдаму. Ҳамна ба таври ошнома зиёфат кард додаму. Ҳам ту буром, ман маташкил бишинам, рӯли дуздагӣ, бака дуздагӣ, фара дуздагӣ гӯяд. Шу ҷои ҳодиса исид, ҳозир шавас ки мерем гуфта, телефону монда то либосҳо иваз карда милитсия ҳам мебурам ки боз занг шудааст. Лабай гӯяд, ин бо ман гӯяд, ҳозир афтосим гӯяд. Не, не, набид, ман маташкил ба чаппаноки штик будиям. Ғолибҷон ако дар бораи тӯй гап задану келин домод ако мана Мирзо нағз медонад, ин хел ҷоҳоро бисёр мегардад. Вақти ЗАГС ба фотосессия гуфтаги чизай. Абу сурат гирифта истам вай суратгирак келин инҷа бед гуфтад, манам тушба гирид, не, не, он тушба гирид, мешад. Не, манам тушбаям гирид, не, не, он тушба гирид гуфта ёд додан гирад. Вай суратгирам келинма нигоҳ кард, мебахшид, шумо фотосалон ба кор мекардид? Мегӯяд, не, ман чорум бор шӯй кардосиям. Як одам ҷавон ҷӯраш ба шикоят кардааст ки зангти ҷанг бохтам, 3 рӯз голодовка эълон кард. Аку чанд рӯз боз хӯрок нахӯрдааст? Гуфт 3 рӯз шуд, ман ҳечи нахӯрдосиям гуфтааст. Я мардак арасӣ омадааст. Я мардак арасӣ омада нигоҳ кард, калити худаш бурасти яку. Дарк шуд дарот ки занаш нештасу, ҳатто боли ката бинад, ята болопӯш партофтагӣ, дута почки мардона пашмин бурунда истодааст. Ин почки кин? Болиги дуэташа ҳақората кунад агар занашам ин почак набошад кондиционер агуҷо, ин почак набошад телевизор агуҷо, ин почак набошад агар инҷаҳо ин агуҷо гуфт, болоша пуштимон ин почкаба шамол назанад. Як одами чорта занаш будааст. Як рӯз занако безор шудасу гуфтааст ки биётон гуфтааст, ҳамин худи массаж мекардик, бо чор дасту пой гуфтааст мебардорим, дайро буду мепартоем гуфтааст. Шавҳара соне ҳамин хе алда када дукас аду дасту ду почку гифта ҳамин калу кали бардур ба задагӣ, замин ба задагӣ, ахмоқ будиам чорта зан гуфтам, донам панҷта мекард, якташ кале мехапид. Автобусанд оз ако. Мумкин бошад агар. Автобус, автобусои мо айку, качу бурафтос тарафи универмагандаю. Ако водитель хе бурафтос, апушт водитель ким петух шудааст. Ҳам хе овоз буромдагиде. Водителам хак бо аҳмед бо бурафтос, водитель ким ва петух. Ва хайр, ако петух хурӯз ва айку. Бо бурафт бо гаранг ва айку русиш гуфтагиде. Потом он ту водитель, он ту руля, он ту саду, он ту бенад якта бачи качок манамих қада истодааст. Ӯ петух. Нафаҳмидам, гӯяд, туро гуфтосиям петух, ягон чет ба дор гуфтааст. Мара гуфта фронда бурад. Баъди камтар вақт гузаштаги водители настроениш нест, очам апушт петух бачам ягон чет ба дор. Рӯз якташ вай ба даромдааст. Пазимку фурод, пазимку фурод, пазимку гадоём меистад ку. Ако пул тид гуд, дем пул наметиам ту гуфтааст, ту сену арақ мехӯри, сигарет мекиши гуд. Дем ман хе вредный привычком нест, аз арақ вай намехӯрам гуд. Ин хе бошад ҷур ман келим ту нишон тиям. Арақ намехӯри дигию сигарет намекиши дигию охиритай себу дигиш. Панҷта мас ахаваканта буромдиан шабонакию. Чотташ дупи лах лах даб дала, якта сали ҳушёр. Сон таксия, ҳам чотта ошношу кашола карда такси пушташбу шинондасу. Аммо якта ҳушёраш гуфта ки таксист бе мани якумаша гуфтааст панҷшанбе мемонӣ, мани дуюмаша он ту шокиминол мемонӣ, сеюмаша Гулистон, чорумаш унҷу гуфтааст. Сон мани пулаша додасу, ҳушёраш рафта аз хавакан шинад. Баъди 5 минут таксист давид омадааст. Ако ако гуфт, ё буда намондим ошнома гуфт, мебахшид ҳам давонди инсон светофор сур шуд, тормоза зер кунам, ҳамаш аралаш шуд, аз дига фронда гуфт. Ҳозир Федератсияи Россия ба агар нигоҳ кунем, агар бачаҳои мо қатъи оилаҳошон рафта зиндагӣ каросиянд, муассафият кампера гирифта як рафта набераҳои дида бим гуфта омадиям. Биён бегонирӯясу келин ҳичи авқот кардаги не квартири ҳамун Москваандаю. Ва ами келин ягон авқот мекунтон шумо гуфт не бува ҷомо ресторана чиз мехӯрем дадаш кати. О, чӣ хел ресторан пулотон бисёр шуд мегӯяд. Нията мо роҳаши ёфтаги ино писаратон. Чӣ хел гуфт. То бевақта мешинам бува ҳамон пешхизматаш биёдагар я этуму официанту дал мегӯям. Официанту уже бурафта шудаги. Бовар мекунад ҳамин ки ишкома секре мебием мегӯяд ин шаб моям равим дадот кати гуфтиям. Ресторан ба омадагӣ соат 1 шаб сос мусафед ки ҳаршон ҳама чиз хӯрдагӣ пешхизмат биёдагар мусафед это вот этому официанту я дал, он ушел, да, видать. Говорит, не знаю, говорит, пираки амҷо қошда. Давайте сдачу гуфтиям бо. Аловиддин бета ошно гуфтааст ки Аловиддин бензин қимат шуда ку чо мекунед? Гуфт мошин ҳай намекунед? Гуфт не ҳай мекунам, гӯшна ҳай мекунам гуфтиям. Тамошобинони азизу арҷманд, чун расидем ба қисмати ба саҳифаи гӯем шоири барнома ба мо сухан медиҳем, маҳками бардим мебинам ки на латифа мегӯяд, хобаш бур набарад, марама. Мо ҳамихи тасмим гирифтем ки мана баъд аз мана моҳи шарифи Рамазон, моҳи май, мавсими тӯйҳо сар мешавад. Ҳамаи манаи санъаткоро вақти хурсандиёшон мебиёд. Барои ҳамин якта шеъра мана ҳамроҳи Ғолибҷон мана раис кати маслиҳат карда якта шеър навистем дар ҳавои суруди устод Боймуҳаммад Ниёзов «Эй ҷони ман асират», дар бораи мавсими тӯйҳо. Дар бораи сезон, короче. Сезони тӯй. Номатон ба гадам маҳкаматон. Тамошобинони азизу арҷманд, дар ҳавои суруди Боймуҳаммад Ниёзов устод мо дӯстон матни эҷод кардаи дӯстонамонро худи ҳозир барои шумо иҷро мекунем. Марҳамат, агар омода бошем. Дорам азизу арҷманд, суруд бениҳоят бо як матни бисёр бақувват навишта шудааст. Раҳмат шумо, Маҳкамҷон. Тамошобинони азизу арҷманд, мехостам дар ин фурсатҳои бисёр неку хотирмон боз ёдовар шавем аз сарпарастони кулли барномаи ҳаҷвии гап. Сарпарастони кул ин ширкати молу маҳсулотҳои гӯштии Азизӣ. Дӯстони азизу арҷманд, зеби ҳама дастурхон молу маҳсулотҳои гӯштии Азизӣ. Ана ҳамин слиток будааст номаш. Розимҷон, слиток. Тилло барин. Аз ҳамин тилло як ифторатонро гирифта чашида бинед, дӯстон. Ташаккури зиёд мегӯем, як қарсак мезанем барои сарпараст. Сарпарасти кулли дигари мо ширкати истеҳсоли дару тирезаҳои Экапен. Дару тирезаҳо аз Экапен ин интихоби дурусти шумост, дӯстон. Як қарсаки дигар барои Экапен. Компания «Азизи» – производитель колбас и мясных деликатесов с 2006 года. Мясо от лучших поставщиков. Отборная говядина. Натуральные пряности. Уникальная рецептура и традиция наших технологов – вот секрет вкуса нашей продукции. «Азизи» – у качества есть свое имя. Духтарам, ман аз деҳа омадам. Ман ба ҳам гармии тобистон ба ва ҳам хунукии зимистон ба тобовараш дар кор. Хонаи мо дар сари кӯча. Гӯшам тин шавад. Ман ба гапи хонаи кӯчава, гапи кӯчая хонава намедаровардагиш лозим. Ман як коргари оддӣ. Ман ба нағзи нархаш дастрасаш лозим. Барои корхонаи нави ман стандартҳои ҷаҳонӣ ва ҷавобгӯй бошад. Барои ман сифаташ баландаш лозим. Ин хел бошад, ба шумо дару терезаҳо аз профилҳои Экапен лозим. Экапен ба шумо профилҳои ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯйро пешкаш менамояд. Экапен ба профилҳои худ 25 сол кафолат медиҳад. Барои он ки профилҳои Экапен ба гармию хунукии табиати мо тобовар мебошад. Экапен – интихоб барои тамоми ҳаёт. Дута раисои корхона иштасу якта ман ба бухгалтер дар кор. Бухгалтери нағзи ҳама ҷой мефаҳмидаги. Гӯяд, майлаш ман ёфта метиҳам. Солҳои дига буродагар али шумо дефтааст. Это оила будианде, короче. Занаш ярӯз хонашон бе дастшонанда мана миққада бриллиантовый кольцое гифтину омдианд ки. Тикада шиштианде пеш шӯшон бе. Тикишна зе вай дастанда. Ин кольцое мана ҳалқа вай зе э ҳалқае гӯ. Зе мегӯди не? Ангуштаринга, ангуштаринга. Ангуштаринг, ангуштаринги бриллианти мана гӯд агар агҷо вай туянда зана гӯд лотерея бурдам гуфтааст. Хай майла шудааст. Пагаш бе бенад ки шуба ки омдиян. Пальточи нава пӯшта, ку мо пальто ку вай ҳамаш. Пальточи нава пӯшта биён ки ин агҷо ин зана гӯд ина лотерея бурдам гуфтааст. Короче, михе михе рафтааст пагаша мошин, квартира, хона бурдиан, ду кас билет, путёвка Малдивы бурдиан. Лотерея. Парида ду кас рафта отдых кардашта. Шӯш гуфтааст ки зана дил гӯш намонду, ҷур рафта ягон чиз хӯрем ресторан ба гӯд. Дадош пулам нест мананда гӯд. Ягон ту брочи ягон ҷо лотерея бозӣ шудост мегуфтааст. Бо он безанак безанак намешад ку. Туман тумани сахту. Якта занак сари рӯланда бенад пеш якта мошин рафтост, ҳамин чироқи ҳамин ориентир гирифта ақифо шайкадост. Бурафтост, бурафтост, ҳам як ҷо рафтин ва резки пешанги тормоз кунад. Дамбаска буда задааст мошина. Давида арул фромду рафта ва шофери пешанги додгӯй кардааст ки чихе мошина гӯй, чихе ябру медорид эсес гӯд. Ва шоферам фромду мебахшид хоҳарам ман гаражам даромдам гуфтааст. Мардак ялинга орд харида омда истад, ҳамсояшда қандай гӯд, ордай гуфтааст. Нима гӯд, пурпур кӯрми шумо. Ҳозир дар бораи мактаб гап задану якта бачача омда дадо гуфтааст, ман мактаб ба рафта омдам, зӯр муаллимам хушрӯй будааст, муаллимама нағз дида мондам. Шумоям муаллимаи нағз дидагӣ мегӯяд? Ҳа, манам муаллимаи нағз дидагӣ. Сони чизе шудагӣ гуд, сони бувад фаҳмида туя дига мактаб ба гузарон кун. Як ҳолати нохуш шудасу самолёт ғалтидааст Африка ва як остров ба ямали гирди самолёт ба як гил туземцо ҳамо қабила ту ҷамъ шудсу ҳам ту найзакиди ту истода дарак ту кушода капитани самолёт биромда мо одамои сафед, мо одамои нағз, мо нағз, ин Чумчуқи оҳанин ҳозир касал шуду ғалтид. Вай қабилаи калонаш ҳайна фаҳмидисми чу чу ҷини бо ин гавзоси. Дутта студент гушнаги мурдаги пул нест. Якта хлеби кабуд шудагия гирифта, якта стаконча гирифта тар кара. Якта туям хуб. Ин бетада алкашнат бӯи шашлик бурамдаст. Бӯи шашлик аргуҷо гуфт, шашлик пашлик не боле плитка ба паша ғалтид. Дар бораи студентҳо гавзиду якта студент беҳуш шуда ғалтидааст. Бечора. Якта одам давид омду сараш багашт. Оҳо, об биёртон ин бо об биёртон гуфт ва студент чишмаша кушод, нонам гӯед ако. Барои он ки боз ҳам тезутунтар шавад, боз ҳам шавқовартар шавад, мехостам ки мана аз ҳамин тараф, ин тараф як даста, ин тараф як даста шавад. Биёйтон. Марамад аз ин даста як латифаи кори калон. Марамад. Ҳамин студент гуфтиду муқимако, якум курс коллеҷи санъат ба мехондасу. Расо санъат зӯр. Сал аку калла савол ҷавобу дигар фанни таъриху фанни вайба физикию географию суст. Муаллимо ҳамаш против ҳамин бача донишҷӯю. Ҳамина баоша ду мемонем. Не, ҳама ҳамкурсош тарафдорӣ кардасу. Муаллим биед ҳаминои баоша нағз камонед. Ин ҷудо санъаташ нағз менавозад. Аллакай якум курса адо кардосу. Ҷудо донишаш баланд. Илтимос, майлаш барои ҳурмати ҳамкурсош ман баҳоя нағз мемонам. Якта савол метиҳам гуфтааст. Ҳамин замин кӯгалами ё чӣ хел гуфтааст? Сони ҷим шудааст. Ҷавоб те ақалла ҳамин савол ман баҳота монам гуд агар. Ҷим бо ҷавоб те ман баҳота монам ҳамин якта савол ба ҷавоб те ман пай монам. Не ҷим. Рав ҳамин баҳот ҳамин рӯз як гуд агар муаллим замин кулола ҳоли во мехӯрем гуфтааст. Мара ба корҳои шудагӣ бошад. Якта студент вайба даромдасу ошхонаба ако чор якта нон ки як стакон об тиид гуфт, оварда гӯш кун ко гуфтааст. Умр мегузарад гуфтааст. Ҳаёт ба як бор меби гуфтааст. Нағзтар хӯрӣ намешавад меӯ. Қадар эконом мекунӣ, дуруст дуруст хӯрӣ намешавад мегӯяд. Тӯри мегӯӣ, рост мегӯӣ ако. Дутта нон ки як фақир об тиид. Хона ба хонадонмод шудагӣ бачаю ҳамон занаша модараша иқадар нағз намедидаст. Ако хуштоманак вай ку. Хуштоман шитаги якта кӯрпачаба ҳама шита гап зистан, телевизор рафтистан, ҳама гап зистан. Хуштоман як хеста берун буром гуфтам, ту хезат соати деворӣ даранги кара ғалтдаст. Ҳамин вечно ҳамин соат қафо мемонад гуфтам. Россия ки Америка акун учени ва омдагию, акун ракети автомато проверка учени кадос. И як мали вай бадаромда, яхе баъзе даромдаст американсо ва русо ҳамаш даромда шинадагар. Генерали Россия омдасу дангаска даромда. Ман нафаҳмидам, дод гуфтоста ҳаққурат. Ман нафаҳмидам, ким кнопки ракета расид гуфт. Американец гуфтааст ки уважаемый генерал, американда мова офицерова хи гам намезанад генерало гуфт. Агар даҳаната пӯш, кнопки ракета ки расид гуфт. Агар уважаемый генерал, мо Америка офицерова хи гам намезанад гуфт. Даҳаната пӯш гуфтосиам гуфт. Агар кнопки ракета ки расид гуфт. Уважаемый генерал гуфт. Ор Америка нест, кнопки ракета ки расид. Марҳамат Ғолибҷон, ягонта наваш. Ҳозир Баҳодурҷон дар бораи паша гуфтан. Шавҳараш дастшам паша кушак ҳама ҷой задост тах тах кардю ҳамсараш бача хоб равондост. Гуфтааст ки безор кардӣ, гуфтааст ман хорона ҳамин адам ҷим шинид гуфт. Кошки паша қапид кушид гуфт. Ман панҷта қабидам алка куштам гуфтааст. Чихе гуфт? Ҳа гуфтааст. Сета нар дута мода гуфтааст. Сони чихе фаҳмидид гуфт дигар. Мана гуфтааст нараш боли стакани пиво иштиги гуфтааст. Бояш телефон бештиги буд модош. Кори шудагӣ гуфта донишҷӯ будем, курси якум мехондем. Акун ин солҳои 2000 саршавӣ, 2002, 2003 шаҳр омадем. Баъд як ҳамкурсам буд, гӯяд бача хеле ҳамин хушзавқи, шӯхи ҳамин хел аз Уратепа. Ду кас бозори панҷшанбе рафтем, ташна мондем, аку ҳаво гарм. Об рез гуфтем, об рехт стакан ҳамун газировне вада хӯрдем, хӯрдему кисе бинем пул ҳасту пул калон. Вай танга додан аку 5 дирам буд ҳамин хел. Баъд соли мебахшеду ин дафъа пулаше тием ҳичи мегӯяд. Вай офрӯз гуфт ки шумо ким ки пулаше метиҳед? Ҳама омада ҳамин хел мегӯяд. Ҳамкурсам вай гирифта студентския. ХГУ будааст. Якта боғчава, боғчава, ҳама майдачо ҳақорат кадаги. Як ҷарас ҳақорат вай вай қибда наметавонад боғчаи калонаш. Мураббияш. А мураббияш главраш я. Мураббияш қибда наметавонад майлис кадас ҳама падар модарои ҷездаги ин бачачо бутун ҳақоратои хунук кадаги астас. Бутун гӯшкада намешад, ганда хунук чихел гуфт, ҳамашон и уфтас, як ҳафта пеш уфтас, дута сантехник кор карда буд. Аба ҷезентон уфтас. Дута сантехника омадас, колекади саша. Кани инҷа биё уфтас, ҳа дута чокади зе кор карда инҷа ҳамаш ҳақор. Мо ҳақорат кардик, мо не чоки гуфт, ма ҳам ту сварка карда истам. Вай сварка ваяш гадани ин ба чараска вай гуфт ки коле ҷон секс ки эҳтиёҷ шуда сварка гуфт. Тамом хел гуфтим халос шуда. Ҳақорат. Мурофиаи мурофиаи суди рафсосу шумо суд ба ягома даромдагӣ ме? Мурофиаи суди рафсосу ман хекара кани адолат, адолат нест. Атрофан он тараф доб шосте. Ҷем. Я бор дига касе ки инҷа ба адолат адолат гуфт, а ҳаминҷа берун мешавад. Фаҳмомӣ гуфт пушти панҷаранги адолат, адолат. Дар бораи суд гуфтиду, суд шудост, суд шудост, судья гав задост. Шумо занатона товар киди зада куштид ми? Гуфт ақафо кани адолат, кани адолат, гапи шумо кани адолат, кани адолат, шумо ҷим шидид. Боя бо ҳамихи гӯед, берин мекунам. Гуфт, чувай хе гуфтодид? Гуфт, 25 сол боз ҳамсоя ман кади. Товарам нест мегуфт, фақат пурсида будам. Тамошобинони азизу арҷманд, мехостам дар ин фурсатҳои бисёр неку хотирмон боз ёдовар шавем аз сарпарастони кулли барномаи ҳаҷвии гап. Сарпарастони кул ин ширкати молу маҳсулотҳои гӯштии Азизӣ. Дӯстони азизу арҷманд, зеби ҳама дастурхон молу маҳсулотҳои гӯштии Азизӣ. Ана ҳамин слиток будааст номаш. Розимҷон, слиток. Чизи плиткаи тилло бо ин тилло барин. Аз ан ҳамин тилло як ифторатонро гирифта чашида бинед дӯстон. Ташаккури зиёд мегӯем, як қарсак мезанем барои сарпараст. Сарпарасти кулли дигари мо ширкати истеҳсоли дару тирезаҳои Экапен. Дару тирезаҳо аз Экапен ин интихоби дурусти шумост дӯстон. Як қарсаки дигар барои Экапен. Як кас торикӣ ба асмени сеюм омсоз. Сеюмаш торикӣ ба миҷод торим биёд. Омада истод, як кас маска кити бурамда пула бурур. Ба худо пул не, имрӯз 25-ум, 30-ум ба ойлика митиям. Шимакаш. Шим дар бешай ба худо мана гуфтааст. Кастума каш, кастума ни худам не бурдодунам накар. Кара маска гирифта. Он чипа гарма пишторада бурам то остара барам шад. Марама. Як нафар назди духтур омадсу гуфтааст ки духтур, шумо фақат дурӯғ мегуфтед, чунки сигарет ҳар лаҳза зарараш набудааст ку гуфтааст. Чӣ хел гуфт? То мурдана зарараш будааст ку гуфтааст. Сигарет, сигарет гуфтиду як дута бачаҳо кун рафта равон, якташ гуфтааст ки якта сигарети ошно кашам гуфта. Сигарета додиян. Ту кишта ҳамин сигаретҳои зӯра то акҷо мегирӣ гуфт. Вай ту мегирӣ, ман фақат мехарам гуфтааст. Мурофи мурофи суди бурафтосу. И асп дуз, асп дуз, ҳама аспи мои мани медуздааст. Кани хай абор дузбаям гап тим чи зе мегӯяд. Ҳама асп дуз, асп дуз. Сои хес ман дуз не худи аспатон гуфта. Чӣ хел гуфт? Ман шабонаки фақат акор бурафти зан як танкӯчи мегузарам. Асп хор рафтааст. Ҳамта айзнаш гузарам каллаш, айзнаш гузарам почкаш. Секи аболош гузарам хиста давид. Хайрат рафиқ амин милитсионер ба раҳмат қибда оадан ҳамин ҷо гуфтааст. Мана набошад гуром мебура фақат асп гуфтааст. Ҳамин асп гуфтиду якта одама аспи улоқиш касал шудааст. Аспи улоқиш касал шавад, духтур омадаги ветеринар омадасу фаҳмо, фаҳмо, аспатонро ман фаҳмидам. Ҳозир ман та дору метиҳам. Дория ҳозир доданиша қоида шай. Набошад якта трубкача мемонем, дория мемонем, пуф мекунем гуфта. Ва духтур то мошинаш рафтана ва одам бехеш шудааст. Ҳа, гуфт то ман пуф кардана асп пуф кард гуфта. Шутур дар бораи вай гап бурафту шутура бачаш дадош дар бораи асп гап бурафту шутура гап. Ҳа, шутура бачаш модараш пурсидааст. Чун моя почукамо иқадар бенур бенур гуфт, мо барои саҳро офарида шудагӣ бачаам. Ҳамин саҳро қум бисёр барои насӯхтанаш, ҳамин ҳамин хел бенуртар саҳле гуфт. Чун пушта монда инту вая моҳай гуфт, мо саҳро барои саҳро офарида биёбон ба биёбон барои биёбон ҳамун барои гарм нашудан, сони об мехӯрем барои вая доштан, запасомо меистад ҳамун ба гуфт, мо таваллуд шудае ки мо эси зоопаркам даю. На бачак мактаба нафт хатм кард, тамом кард, мактаби синфи 11 тамом кард. Дадош адвокат будааст. Оилавии инҳо сулолаи адвокатҳо буданд. Бачаҷон, адвокат мешиям? Гуфт, не, ҳофиз мешам, гуфтааст. Ҳофиз? Ҳофиз? А, ҳофиз? Ҳозир бобот биён, бобошам омдага ачкоя кардаги, ха, наберам се мешудааст? Гуфт, гӯш кунед худатон, мана гап зан, чизе меши ки ҳофиз? Гуфт, ман ту бояд чизо фаҳмонам, бачам. Мана мисалан гирим, гова мегирим. Ҳофиз ашохаш қабда кашола мекунад, навозандаҳои пуштангиш аддумаш. Фаҳмо? Ҳамин вақтана адвокат гуҷонда ширҷо эҳсосим мо. Якта бача аптека рафта. Ҳозир ҳофизо наз гӯш кардан ки чизе мешада ин чиз гуфта. Ин гап дар бораи адвокато. Якта бача аптека. Дора бейсболиштон ҳами гуфт, гуҷотон дам мекунад шумо гуфт. Ҳоле намедонам, дадом вай ба маҷлиси падару модарам рафтан. Биён сони маълум мешавад. Маҷлиси падару модарам мешавад. Шумоям як одам шуда равед, гуфта падари вая фисондиям маҷлис ба. Вай маҷлис гузаштаги бевақт шудост намебиёд, ним мешаванда даромдом диям. Ҳа, маҷлис ба рафтидми, гӯш кун, ман ба писарат кадом мактаба мехондагиша нагуфти ко гуфтиям. Телефон шудааст, ҷои корба. Раиси корхона ба. Ҳа, лаббай. Ман дада шумо дурустми назми ин муаллими Нозимҷон омадаги мактаба ба се мисохтину ёрдам титон гусиян гуфт ду фақир обрӯ варат ёфтад. Маҷлис шудааст, телефон шудааст. Алё гуфта телефоно ба дадош, акисатон 3000 сомон пул гифтам барои вай палточа мехаридаги будам ку ҳамун ба гифтам гуфт бемалол гифтан гуфта монда ин телефони ки буд гуфтия. Ҳамин оила гуфтагитон ужин када иштасу аку меҳмоно омдос ужин тайёр кади меҳмон омдос ҳамин ҳамун шаб қизиқни як дахел меҳмон омдаги хонаошон ба занаку маадак уже зиқ аку дил ба зад ин меҳмоно пасади меҳмоно гусел кадияну рафта шита гуфтааст ки маадак бас имрӯз меҳмон қабул намекунем дилам ба зад гуфта ямали унту бинад чишмаш чишми занаш ра будост ку ра барад меҳмон мебод меёд ку аз то хеса салта када чор қават рафта чишма қабда даакор не меҳмон гуфта сахттар чишмаша пӯшад анҷо духтарчааш ондааст дадо дадо ҳа гӯдагар холамино лифт ба дармон диҳан гуфтааст. Меҳмон гуфтану занаш шавҳараш мегуфтааст ки мада гуфтааст меҳмонҳо ҳама чиз заказ кардем, ана десерт заказ кардем, якум дуюм ҳама нашуд, бо ягон чиз заказ кунем ки небиш нешавад, чизе заказ кунем, гуфт такси заказ кунем буро. Вай набера бобош киштасу бобошам таҷриба зиндагӣ дидаги бобо бобо гуфт лаббай гуфт ҳамин ман вақти зангирим омдаги чихел зан чихел духтара гирам гуфт надонам бувад хони ки барафсос ҳозир гуфт ганда духтара ки хушрӯя ҳамин шаҳра ганда хушрӯяш гуфт хушрӯяш намешавад хушрӯяш вай молик аст гуфтааст чихел шагирам ки гуфт ҳафташ хунукаша гир ҳафташ хунукаш намебуравад мегӯяд мебуравду жалко не дем. Бобои набира гуфтиду якта бувош акун ёнбош када чишмашона пӯшта бувоҷон хор рафтидми гуфт не гавзам бачам гуфт 10 сомон дода истид гуфт хор рафтиям бачам. Або ҳамун буво як рӯз 85 ба даромдагию арба кади вай барафтиан колхоз барафтиан каланд кади ҳамин раҳи мошин надониста якта мошина хароштиянде ҳам ту нигоҳ кунанд мошин ҳамун қиматбо бентли оинао сиёҳ зеки шавад 85 даромдам ҳозир ин қазам ба гӯя мекунад мекушад зек шавад ҷиннигӣ мекунам каланда гифта дод гифта мошина зада лах лах кардиам бол боли капот дод дод зада лах лах ҳеҷ кас намебуродам мошин бо вай када арбашон шуда буран дуни мошина 4 кас 5 кас шуда хайра худаш харошида мо заним адо будим мо. Вай ҳамун бувои невараш бувош гуфтааст ки бувоҷон бувоҷон ҳамин рост мегӯпи вай ҳамин бадиви неки ки ҷавоб додан рост мемин гуфт ҳа бачам ҳамин хел бадиви неки ки ҷавоб додан дар кор гуфт ҳа бувоҷон ман айнакитонро шикастаму пултин ман мурӯжа харам гуфта. Дуто ошно будияну дуто ошнои сахт будияну аку як маишатчи сахт будиянд якун вай када гӯем маишатчи будиян як чет ба гузашта якта сигарета дукас чуқур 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 кушта охир ба гуфта мебурафтиянди сои саюм ошношон манам баритон як бор гуфтия саюмашам будиян бо ҳамун се кас ҳамун сигарета кушта якумаш гуфт дуюмашам гуфт саюмаш Ҷудо кайфаш баланд будаса, гуфта бурафтия. Омдан баъд якумаш дуюмаш мегӯяд ки вай бачаи дига нагу мӯл ҷо мездааст. Тобут, тобут рафсосу тобут нею лодка баъдоштаги ҳама. Лодка. Дар ин лодкада ҳолаги мурда. Як одам дидааст ки лодка бурафсост те. Мебахшитон чие гап ки ин? Гӯяд, хуштоманам гузаштам. Гӯяд, ин лодка кати ҳаққони хуштоманатон маҳигириҳои нағз медидам? Мегӯяд, не, вай нағз намедид. Мо баъди инҷа маҳи қапи мерем гуфта соз. Хоб, як одам аэропорт ба хоҳим нахоҳим мо ҳофизо аз санъаткоро мо ҳамихе ку 12 ба бошад самолёт мо 11:30 ришомои гирифта рафтаномо дар кор моя мепояд билет монда ку ин хе не намепояд ва бурафта нажда ку бия вақт соз таксистам мошина оварда танги пеши аэропортон як боғи себ будааст ин тарафи боғ ба мондасу он тараф ба раҳ неяко ҳаминҷи ки гузаштан наку вай одамам гаранг гӯид ҳам ту фурод соҳиби соҳиби ҳамон боғ секин ин ҷои хушрӯ кара боғ таваккурос акоҷоҳо ман ҳамин самолёт бози бевақт мосему ҳамин ба ман илтимос расиданам дар кор қабати ҳамин боғатон ки коштагӣ бошадам ман аз як кара гузарам вай барасам гӯдагар ҳеҷ гап ниёзи ман аллабая сар метиҳам а ин пешанги рейсман мерасид гуфтам. Тамошобинони азизу арҷманд, расидем ба фарҷоми барномаи гап. Гумон мекунам ки имрӯза барномаи гапи мо писанди шумо гардид ва албатта аз суханҳои бамаззаю бемаззаи мо гӯшатон ҳеҷ гоҳ дар накунад азизон. Ҳамеша барои шумоёни азиз тансиҳатӣ, хонаободӣ, хотири ҷамъ ва лабони пур аз хандаро орзу дорем. Хуш бошед азизон.